ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Хушомадед ҳама каса ба канали мо аз Кореяи Ҷанубӣ. умедвор ҳастам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. дӯстони азиз, имрӯза барномаи мо дар бораи роҳҳои ба Корея омадан мешавад. Ба ҳамон касоне ки ба Корея омадан мехоҳанд, якчанд роҳҳоша нишон медиҳам, роҳҳои осонтарша. Ва пеш аз ин ҳам ман як видео кардагӣ будам дар бораи чӣ хел ба Корея омадан ё ки чӣ хел кор кардан, худам чӣ хели виза дорам. ман видео кардагӣ ҳастам, метавонед аз вай видеоҳо ҳам истифода баред. ва ҳозир бошад, дар барномаи ҳозира мехоҳам якчанд чиз илова карда, пурратар ва фаҳмотар карда ба шумо фаҳмонам ва инчунин якбора ба якчанд саволотонам ҷавоб мегардонам. чӣ хеле ки дар бисёр видеоҳом гуфта будам, Кореяи Ҷанубӣ яке аз давлатҳои тараққӣ карда ва пешрафтаи дунё ба ҳисоб меравад. аз ҳамин сабаб барои бисёр давлатҳои дунё виза гирифтан мушкил аст, хусусан барои мо тоҷикон. рости гап, мардуми худмон, ҳамин подписчикои ман қариб ки 90% фақат як саволро метиҳанд: чӣ хел ба Корея танҳо барои кор равем, уҷа дар донишгоҳ дохил нашавем, нахонем, сразу рафта кор кунем. ман аллакай дар бисёр эфир ва барномаҳом гуфтагӣ ҳастам ки мо тоҷикон танҳо барои кор ба Корея ҳозирашта наметавонем омадан. барое ки Кореяи Ҷанубӣ бо Тоҷикистон шартномаи корӣ то ҳол набастааст ва ҳозир бошад ҳамин протсесс рафта истодааст. яъне ки ҳамин моҳи апрел буд, 2 апрел буд, раиси шуғли аҳолӣ ва меҳнати Тоҷикистон омад шаҳри Сангҷу. бо раиси шаҳри Сангҷу шартномаи кориро ба имзо расонидаанд ва ҳозираш бошад ҳоло аниқ нест. яъне аз тарафи давлат ба пуррагӣ ҳамин чиза аниқ кардагӣ нест ки ҳамин шартномаро давлат қабул мекунад ё ки не. барои ҳамин подписчикони азиз, то вақте ки ҳамин шартномаро давлат ба пуррагӣ қабул накунад, мо тоҷикон танҳо барои кор ба Кореяи Ҷанубӣ омада наметавонем. албатта ҳаст дигар роҳҳош бо паспорти тоҷикӣ омадан. ҳозир ман дар давоми барнома мефаҳмонам. ва боз ногуфта намонад ки якчанд чизе ки ман фаҳмидам дар бораи ҳамин шартномаи корӣ байни Кореяи Ҷанубӣ ва Тоҷикистон ин аст ки корҳои мавсимӣ буда, яъне кор дар саҳро, кишоварзӣ, боз шояд чорводорӣ ҳам бошад. боз шумо камтарам бошад забони корейския бояд донед, ақаллан 1 ё 2 уровенша. хуб дӯстони азиз, ман нигоҳ мекунам, ягон хабари нав шуд, баъд шумода боз мерасонам. ҳозирашда бошад, ягон хабари нав нест. хуб тамошобинони азиз, барои мо тоҷикон боз як роҳи осони дигар ҳам ҳаст ба Корея барои кор омадан. ин ҳам бо паспорти русӣ. вақте ки шумо паспорти русӣ дошта бошед, метавонед ки ба Корея омада ба муҳлати 2 моҳ бевиза гардед. дар ҳамин 2 моҳи додагӣ шумода кор кардан мумкин нест, барое ки шумо ҳамчун турист омадагӣ ҳастед, вале хаб будан бе ягон нарушение агар ки кор кунед, ҳеҷ кас шумода кордор намешавад. дар Корея ҳам хел қонун аст ки ягон инсон, ягон милисия, ягон кас бигем ҳаққи бе иҷозат омада аз шумо саволҷавоб кардан ва ё ки паспортро надидан надорад, то он вақте ки ягон нарушение накунед. подписчикони азиз, боз бисёр савол медодед ки мешавад ба Корея бо паспорти русӣ равему аз 2 моҳ зиёд истем? бале, мешавад. ҳамаш аз худтон вобастае. вақте ки омаден, ягон визаи нағз гирифтен, бигем студент шуден ё визаи корӣ гирифтен, метавонед аз ҳамин 2 моҳи додагӣ зиёдтар истен. ҳастанд тоҷикое ки бо паспорти ҳамин русӣ мебиёянд, муҳлатшона зиёд карда кор карда мегарданд. ва боз як чи дигар ногуфта намонад ки вақте ки шумо бо паспорти русӣ омаден, аз ҳамин муҳлати додашуда зиёд ки истоден, аллакай шумо нелегал ба ҳисоб меравед. нелегал ин яъне ғайриқонунӣ дар ягон давлати бегона истодан аст. вақте ки фаҳмидан шумо нелегал будана, метавонанд шуморо ҷарима карда депорт кунанд. бисёр тоҷикон ҳастанд дар ҳамин Корея нелегал мегарданд, кор карда мегарданд, ҳеҷ кас кордор намешавад. ва боз ҳастанд одамое ки нав ҳам хел нелегал мешаванд, дараб меқапанд шона. и бигем ҳамаш аз ҳамин тақдири худтон вобастае. тавсияи манам ба шумо ин аст ки омада легална аз рӯи қоидаву қонун ҳама документотона тоғрӣ карда ба дили пур гарден, иш хубтар астае. хуб дӯстони азиз, ин буд чӣ хел ба Корея омадан бо паспорти русӣ. ҳозир бошад мегзарем бо паспорти тоҷикӣ, яъне тоҷик бошӣ, паспорти тоҷикӣ дошта бошӣ, кадом роҳҳо ҳаст барои ба Корея омадан.
бо паспорти тоҷикӣ мешавад ҳамчун турист, бизнесмен ва ё ба табобат биёй ба Корея, вале бо ин роҳҳо омадан каме мушкилтар аст. Барое ки маблағ бисёр сарф мешавад, бояд вазъи молиявии хуб дошта бошед. агар бо ҳамин роҳҳо омадан хоҳед, метавонед ба посолствои Корея дар Тоҷикистон муроҷиат кунед. ҳамин чӣ саволе ки надошта бошед, метавонед ба ҳавоётиен ва ё бо хушрӯтар карда ҳамаша шумода мефаҳмонанд. Посолствои Корея дар Тоҷикистон дар як ҳафта 2 рӯз кор мекунад. Чӣ хеле ки мебинед инҷа адрес, номери телефон ҳамаш ҳастай. Гирифта занг занед ё ки равен ҳамунҷо хушрӯтар чизое ки нафаҳмиден пурсен ва вақте ки агар занг заданӣ шиден, вақти корида занг занед, яъне агар аз соати ҳамин 6 бегаҳ усу агар ки занг заден ва ё ҷавоб намедиҳанд. Ман ҳамин худам вақте ки документро тоғри мекардам барои ба Корея омадан, ягон бор камтар бевақттар занг мезадам, шабтар занг мезадам, ягон чӣ пурсиданда ҷавоб намедоданд. Барои ҳамин мегӯям шуморам агар занг заданӣ бошен, барвақттар занг занед. хуб, дӯстони азиз, аз ҳама бигем роҳи осони ба Корея омадан бо паспорти тоҷикӣ ин ҳамчун студент омадан аст. вале пешакӣ мегӯям ки вақте шумо ба Корея барои хондан омадан хостен, маблағ бисёр сарф мешавад ва ҳамин худи донишгоҳҳои Корея ҳам бисёр пешрафта ва тараққӣ кардааст, ки ҳамин аз саросари дунё студентҳо омада иҷода дарс мехонанд, системаи таҳсил бошад дар сатҳи олӣ қарор дорад. соли хониш бошад дар Кореяи Ҷанубӣ ба 2 семестр тақсим мешавад. Якеш моҳи март ва дигариш моҳи сентябр, яъне дар як сол метавонед ки дубор документ супорен ба донишгоҳҳои Корея. визаи студентӣ, тамошобинони азиз, худаш 2 намуд мешавад. Якташ ҳамчун курси забономӯзӣ омадан ва дигариш бошад ҳамчун студент шуда омадан аст. вақте ки шумо ба Корея омадеду забона надонистед, шумо бояд 2 сол курси забони корейския хонед. ва агар гӯед ки ман аллакай забони корейския медонам, на аз хондагӣ ҳастам, баъд он вақт шумо экзамен супорида ба донишгоҳ документ месупоред. вале тавсияи ман ба шумо ҳаминае ки вақте омадем ба Корея аввал курси забономӯзия хонед, чунки дар як давлате зиндагӣ кунӣ, забонша надонӣ беҳад мушкил аст. барои ҳамин кӯшиш кунед аввал забони корейския ёд гирен, баъд ба донишгоҳ документ супоред. дар бораи ҳамин курси забономӯзӣ нархи навову ҳамаш пурратар карда ман дар барномаи пештара маълумот додаги ҳастам. айваям истифода барен. баъд як чиз дигар ки нархи наво ҳар сол ҳар хел шудан мегирам. мумкин ман арзон гуфта бошам, қимат шуда бошад. нам хеле нархи навоша шумо ай посолства фаҳмен аниқтарша бо состарай. як чиз дигар ногуфта намонад ки вақте ки шумо студент шуда ба Корея омадед, забони англисӣ донистантон ин зарурияй, барое ки бисёр дарсҳо ба забони англисӣ мешавад ва ҳамин мардуми Корея, одамое ки ба забони англисӣ гап занана, дигар хел ҳурмату эҳтиром мекунанд. дар кӯча мардуми Корея хучон англисия уққа нағз намедонанд, вале дар донишгоҳ бошад бисёр истифода мебаранд. ҳозир бошад ба якчанд саволотон ҷавоб мегардонам. баъд дар охири видео записи экран карда мемонам ки чӣ хел бо паспорти тоҷикӣ ҳамчун студент документ супориданам. як апамон савол дода буданд ки либоспӯшӣ дар донишгоҳҳои Корея чӣ гуна аст, яъне чӣ хел либос мепӯшанд. дар донишгоҳҳои Корея либоспӯшӣ озод аст. чӣ хеле ки хостен ҳам хел пӯшида омадан мегиред. ягон кас шумода кордор намешавад. даже бо ҳамин либосҳои хонагӣ ҳам ки рафтен, ҳеҷ кас шумода кордор нест. боз якчанд подписчико савол дода буданд ки шумо метавонед ба мо кӯмак кунед барои ба Корея рафтан, даъватнома равон кунед ё ки ягон шиносатон агар ки бошад ба мо кӯмак кунед, мо ҳаққи шуморо бармегардонем. подписчикони азиз, афсӯс ки аз дасти мо ҳеҷ чиз намебиёяд. чӣ хеле ки медонед, аллакай гуфтагӣ ҳастам, қоидаву қонуни Корея беҳад сахт аст. бигем ягон тағаббозӣ ба кор намеравад. бояд шумо ба саводи худтон дохил шавен, хонен. бигем ҳамаш аз худтон вобаста аст. афсӯс ки имконияти даъватнома равон кардан ё ки шуморо мисол ба Корея овардан, мо ин имконията надорем. ҳатто шахсони наздикмона мо бигем через карда оварда наметавонем. фақат аз дасти мо ҳамин роҳҳоша нишон додан мебиёяд. мисол тарзи зиндагӣ чӣ хел астай,
чӣ хел иҷо омада кор кардан, хондан, ҳамаша фақат мо роҳоша шумода нишон медиҳем. Усуш бошад аз шумо вобаста аст. Агар ки аз дасти ман меомад, ҳатман ман барои шумо мекардам. Боз пурсидем ки посредник шуда ба мо кӯмак кардан метавонед. Бале, ин чиз аз дасти мо мебиёяд, вале фақат бо паспорти русӣ. Касоне ки паспорти русӣ дошта бошен, ҳамин номере ки дар болои экран мебинен, ҳамида нависед, мо ба шумо кӯмак мекунем ки документотонро супорен ба Корея омада вай кор кунем. Фақат роҳоша нишон медиҳем. Мисол иҷо омада кор кардану кор ёфтан ва ёш бошад ба оҳдаи хитон, мода фақат документ супорӣ. Ҳамқа чиз аз дасти мо мебиёяд. дӯстони азиз, иҷа боша камтарак гӯем записи экран карда шумода мефаҳмонам ки чӣ хел бояд ба донишгоҳҳои Корея документ супоред. ҳамчун студент омадан. Медурем обычный Google, иҷода менависем Korean University. Иҷа худаш мебурем. вақте ки Korean University навистем, аллакай ҳама номгӯи донишгоҳҳо иҷода мебурояд. Ина чӣ хеле ки мебинед, беҳад номгӯи донишгоҳҳо бисёрай Кореяда, барои ме ҳамаша нишон дода намешавад. иҷа интихоб мекунем дилхоҳ донишгоҳа. Мисол фарқ надорад, қариб ки ҳамаи системаи донишгоҳҳо якхел аст. Мисол мо интихоб мекунем инами донишгоҳа. вақте ки дуромадем, иҷа вебсайти донишгоҳ медуроем. ин иҷода бо мешавад ки забона алиш кунем. Мисол аз ман ҳозир корейский аст, шумо метавонед ки ҳамин чӣ забоне ки шумо дагӯем удобни астай, ҳавая монед. Медуроем англисӣ мекунем ва ногуфта намонад ки донистани забони англисӣ ин ҳатмӣ аст. Бояд шумо забони англисӣ нағз донед ки бисёр чизҳо ба забони англисӣ мешавад. ва вақте ки забони англисӣ кардему дуромадем, аллакай дар бораи ҳамин донишгоҳ ҳамин сайта маълумот додагӣ аст. Мисол аз чанд гӯем студенту аз чанд ихтисос ҳам хел чизҳо иборат аст, ҳамаш иҷа маълумот додагӣ аст. ва боз агар ки шумо ягон чӣ нафаҳмиден, метавонед ки ана иҷа контакт аст. иҷада боз метавонед ки ва ёкати алоқа кунед, яъне ягон савол-ҷавоб, ягон чиз ки бошад, ана иҷада шумо метавонед ки ба ҳамин эмайл нависен ва ё инами номеро ки дидестен ва ҳамин номеро занг заден. хубтараш ки эмайлда нависен, боз нағзтар. холас иҷада метавонед шумо савол-ҷавоб кунед ҳамин донишгоҳ каси ва боз ҳозир иҷа медуроем. намхел аввал маълумот мегирем. баъд иҷа навистагӣ admission. вақте ки admission дуромадем, иҷада акай интихоби шумо астай ки кадом намуд таҳсила мехоҳед. мехоҳед ки бакалавр хонед, магистратура, курси забони корейский ва ё обмен студент каси омадан, инчунин ягон намуд программаҳои дигар каси, гӯем ҷа интихоби худтонай. Ягонташа интихоб карда медуроен. мисол иҷа интихоб мекунем бакалавр. намхел application мебуроя. иҷода ҳамаша бо гуфтагӣ астай ки кай сар мешада, гӯем чӣ ҳуҷҷатҳо дар кор аст, иҷада бо мефаҳмонанд ҳамаша. бо метавонед ки ҳамин чизҳоро худтон телефонтон дасткачат карда айрӯи ҳамин кор кунед. инчунин вақте ки шумо ба имейлашон ягон савол навистен ва ё ҳатман ҷавоб медиҳанд, барои ҳамин ягон изо накашида ҳатман ки нависта ба саволотон ҷавоб гардонед. ва баъд дӯстони азиз, вақте ки шумо ҳама документҳои гуфтагишона тоғрӣ карден, донишгоҳ ба шумо приглашение равон кард, шумо ҳамаон документҳо приглашение мегирен, мебарен посолствада месупорен. баъдан вақте ки ва ё виза додан, омада Кореяда таҳсилтона давом медиҳед. хулас, подписчикони азиз, имрӯз дашта ан ҳамин қадар. умедвор ҳастам ки ягонча пропускат накарда ҳамаша хушрӯ шумода фаҳмондем аз таҷрибаи худам ва аз таҷрибаи шавҳарам. агар боз ягон чиза агар пропускат карда бошем, ҳатман видео мекунем. аз шумо бошад танҳо дастгирӣ, обуна шудан, гузоштани лайк ва фикру ақидотона дар комментария навистан аз мо бошад пешравӣ ва намхел видеои фоиданок карда баҳри шумо пешкаш кардан аст. ҳамаи ҳамин заҳматҳои мо, подписчикони азиз, баҳри шумо аст. шумо низ канали моро дастгирӣ кунед. боқӣ саломату сарбаланд дар паноҳи худо бошед. То видеоҳои оянда, худо нигаҳдор.